мавзӯъҳои зарурӣ, қиссаҳои таъсирбахш, шеърҳои пурмазмун ва чанд мавзӯъҳои дигар танҳо дар шабакаи Чароғи ҳидоят. ҳатман обуна шавед. салому алейкум бародарон. салому алейкум бародарон. ҳамеша бародарони азиз бо ҳам бародар бошед, зеро ин ки дунё гузарон аст. мо ҳама бародарони азиз, имрӯз дар меҳмонии Садои умед ҳастем. Ин видеоро пешкаши шумо мекунем. салому алейкум бародарони азиз. Бародарон кадоме ки дар шабакаҳои мо обуна ҳастед, ҳатман дар шабакаи бародарамон Самбой ТВ Екатеринбург дар омада обуна шавед. ҳайрӯз омада падарка овардаемона парчами Тоҷикистон. ҳазор раҳмат баротар барои падаркатон. зинда бошед, ҳатман дорен обуна шавед. беҳтарин видеоро иншоаллоҳ ки ба наздикӣ пешкашон мекунад. бародарони азиз, касоне ки моро ба меҳмонӣ даъват мекунанд, албатта дасти холӣ намерем. ин нишон ва парчами Тоҷикистон барои мо ҳамавақт дар бармон аст. кадомида дар кор бошад, марҳамат муроҷиат кунем. ташкила хидмат мекунем, падаркатонам биёрем. фақат аз шумо як даъват кардам. албатта дар омада подписатсия кунед дар канали Садои умед. силкаша дар поён мемонам. бисёр видеои хуб дора бародаро. шумо ҳам мисли мо бо дигар бародаро дар сари стол ручкаву қалам қадинӣ ҳамчун меҳмон атои худо аст. меҳмон шен 1 соат 2 соат ҳам бошад ё ки як шаб бошад, ҳамроҳи дӯст ғами дил кунем. карочи ҳамеша бародарони азиз бо ҳам бародар бошед, зеро ин ки дунё гузарон аст. мо ҳама бояд бародар бошем. ҳазор раҳмат ба ҳамин бародар ки бовар кунем бисёр маҳал дастгириҳои хуб мекунад ва бисёр маҳал хабармона мегирад. дар кадом мушкиле ки бошем, иншоаллоҳ ки мушкилимонро ҳал мекунам. ҳазор раҳмат ба ин бародар. ҳатман дорем дар каналаш охона шавем. беҳтарин бародар аст. зинда бошем. саломат шудем бародарони азиз. паноҳи ҳаматон ба худо. албатта мо дар ғарбӣ ҳам бошем, дар хизмати мардуми халқи тоҷикем. саломат бошед бародарон, дар амони Аллоҳ бошед. салому алейкум бародарон. салому алейкум бародарони азиз. мо дар канали Садои умед имрӯз дар меҳмонӣ бародармон. خیلی سوزی سلامتیت خوب باش. این بگنی آش کردی یک کن براش کردی کرد در این آش میشد نمیشد. سوزی سلامتیت خوب باش. خود و برد سوزه همه کنیزی خوب باش. سلامتیت سوزه هم مایده آش بگی آش دیمون نمیشه بگی. салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳамаи шуморо ба иди қурбон табрик гуфта барои шумо тамоми хушиҳои зиндагиро орзу дорам. сухан кӯтоҳ дӯстони азиз, мо мехоҳем ки аз баъзе бародарое ки дар худи шаҳри Екатеринбург ё ки муҳоҷирони рӯи ҷаҳон ҳастанд, аз онҳо интервю бигирем, яъне суҳбат кунем бо онҳо. ва аз ҳамаи шумо пурсиданиам дӯстони азиз ки мо бояд чӣ бупурсем, барои шумо чӣ интереснее ай ҳаёти муҳоҷирони ҷаҳон, чӣ интереснее. барои ҳамин ман интизорам ки шумо дар комментария нависед. дӯстони азиз, ҳар он чизе ки барои шумо зарур аст ки донед, фаҳмед аз муҳоҷирони ҷаҳон, аз муҳоҷироне ки дар шаҳрҳои Россия ҳастанд, дар комментария нависед. барои мо одамои сатҳои журналисто, барои мо одамои бассавод, барои мо одамои крутой дар кор нест. дӯстони азиз, барои мо одамои хоксор, шахсан шумо тамошо доред, манами шумо барои мо бас ҳастед. аз байни 100 кас, ай байни 500 кас, ай байни 1000 кас 2-3 мардум бошад, халқ бошад, на ин ки олим бошад, на ин ки лидер бошад ё ва ғайраҳо. танҳо барои мо халқ лозим аст, суханҳои халқ. чӣ мехоҳед? марҳамат дар комментар нависед. мо кӯшиш мекунем ки аз муҳоҷироне ки дар
шаҳри Екатеринбург. Вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем, саволҳои шуморо албатта пешкаши онҳо кунем. дар ҷои мо ҳастай муҳоҷироне ки шарту шароиташон 100% хонаву дар доранд, мошин доранд, зиндагӣ доранд, ҳама садай. Айваё интервю мегирем. Боз нафарон ҳастанд ки дар шаҳри Екатеринбург на хона доранд, на мошин доранд, на ҷои кор доранд ва ғайраҳо. Чандин солае ки дар ҳамин Екатеринбург рӯз мондагиам. Бо нафарон ҳастанд ки дар байни ин ду каса бою камбағал, яъне миёнаро квартира мешинанд, кор дора, хурда хурд ништага, хона пулрӯй мекунанд. Аз онҳо пурсиш мекунем. Ва мо мехостем ки аз мардум, яъне мо бо халқ, бо шумо ҳастем. Барои ҳамин саволҳои шумо марҳамат дар описание нависед, то он даме ки мо меовем ин бародарони ғарибро ҳамсӯҳбат мешем. Мо аз шумо интизорем суханҳои хуб, нек ва саволҳои беҳтарин. То бози дӯстони азиз, ҳамаи шуморо боз як бори дигар ба фарорасии иди қурбон табрик гуфта, аз яздони пок барои шумо тани сиҳат, саломатӣ орзу дорам. То боз.